салом ба мухлисони футболи тоҷик. шаҳри даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якумро манзуратон мегардонем. даври 16-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум хеле пуршиддат ва ҳассос сурат гирифт. ҳатто то ҳадде бозиҳо ҷиддӣ буданд ки ҷадвали мусобиқа ба қавле ба ларза даромад. як дастаи миёнаҳол дастаи рақами 1 ҷадвалро ба замин афтонд. парвози ба қавле воима дигар дар мавқеи аввал нест. медонед сабаби ин кадом даста шуд? дастаи ёқути шаҳри ваҳдат ки то ин дам касе ба қавле назараш намегирифт. ана ҳамин дастаи назарногир акнун ҳулбукро ба ҷои аввал бароварду парвозро ба мавқеи дуюм фаровард. акнун дастаи ҳулбук аз парвоз бо 2 имтиёз дар пеш аст ва гуфти он гапҳо онҳо дигар ҳуқуқи ягон бозиро бой додан надоранд. ҳоло дар моҳи октябр билохира ҳардуи ин дастаҳо рӯбарӯи ҳам қарор хоҳанд гирифт. шояд ҳамон ҷо тақдири чемпионшавиро миёни худ ҳаллу фасл намоянд. дастаи сомон бошад худро тамоман ҳамчун дастаи навкор ҳис намекунад ва бомарон дар мавқеи сеюм чемпионатро идома медиҳад. моҳир низ ҳамин тавр дар мавқеи чорум арзанда рақобат дорад ва бо дилхоҳ дастаи чемпионат қудрати бозӣ намуданро пайдо кардааст. хулас дар ин нашри барнома аз рақобатҳои даври 16-ум шуморо ошно мекунем. моро ҳамроҳ бошед. сараввал дар мавриди рақобатҳои дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва исфараи шаҳри исфара ҳарф мезанем. баъди тағйирот дар курсии сармураббигӣ ки дар даври дуюми чемпионат маҳмадҷон ҳабибуллоев ба ин вазифа омад, тамоман услуби бозии онҳо дигар шуд. дар бозиҳо пайҳам ғалаба ба даст меоранд ва ин навбат низ муқобили дастаи исфара ҳунарнамоии бад нишон надоданд. ғалабаи соф бо ҳисоби калон ва ба миён овардани фурсатҳои ба гол наздикро дар бозии онҳо мушоҳида намудан мумкин буд. дуруст аст ки муқобили дастаи исфара ки заифтарин дастаи чемпионат ба ҳисоб меравад, баҳои баланд додани як дастаи дигар он қадар аҳамият надорад. аммо дар умум вақте бозиҳои сардорро мушоҳида мекунем, воқеан дар он ҷо аз ҷиҳати тактикӣ тағйиротҳои зиёдро мушоҳида намудан мумкин аст. хулас, оё натиҷаи бозии дастаҳои сардор ва исфара кирои ин қадар таърифу тавсиф ҳаст ё не? дар сюжаи омодакардаи ҳамкорамон бубинед. бозии дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва исфараи шаҳри исфара аз серголтарин рақобатҳои даври 16-уми чемпионат буд. сараввал бозингарони соҳибноми дастаи сардор иброҳим зокиров аз масофаи андак дур тӯбро ба кунҷи дарвозаи исфара равон кард ки бо ҳисоби 1-0 қисми аввали бозиро хотима бахшид. дар қисмати дуюми рақобат барои футболбозони дастаи исфара ҳам як имконият ба миён омад. онҳо тӯбро ба ҷаримагоҳи ҳариф равон карданд ва тӯб ногаҳон ба пои Самандар Қудратзода бархӯрду автогол ба қайд гирифта шуд. капитани дастаи сардор Расул Файзов дар дақиқаи 54-ум дар як фурсат аз иштибоҳи дарвозабони дастаи исфара истифода бурда тӯбро ба дарвозаи ҳарифон ворид намуд ки бо ин голи дуюми сардор ба қайд гирифта шуд. бозингари соҳибноми дигари дастаи сардор Диловаршоҳ Ғаниев дар дақиқаи 60-ум аз партофти баланди ҳамдастаҳояш тӯбро бо зарбаи сахти ҷониби дарвозаи исфара равон кард ки ин зарба ба гол табдил ёфт. дар ниҳоят боз барои Иброҳим Зокиров имконияти дигар ба вуҷуд омад ва футболбози ҷавони ин даста бо гузариш аз чанд футболбози ҳариф тӯбро ба кунҷи дарвозаи исфара равон кард. бо ҳамин дастаи сардор бозии даври 16-уми худро муқобили исфараи шаҳри исфара бо ҳисоби 4-1 паси сар намуд. бозии аз ҳама муҳими дигар ки баъди бозӣ калимаи муҳим ба он пайваст шуд, ин дидори дастаҳои парвоз ва ёқут буд. то ин дам дастаи парвоз ба ягон даста сари таслим фуруд намеовард ва ҳар як дастаҳоро аз садди роҳи худ берун кард ки ногуфтанӣ. аммо омада дар охир ҳама чиро ба қавле ҷазир кард. бозӣ бо тими ёқут барояшон саҳлу сода паси сар нашуд. ҳарчанд фурсатҳои зиёд доштанд, аммо ба назар чунин мерасид ки онҳо фориғболӣ мекунанд ва ёқутро ба назари паст гирифтанд. аммо дар давоми бозӣ бовар кунед, ёқут парвозро ба танг овард. ҳарчанд натиҷаи бозӣ на бар нафи парвоз асту на бар нафи ёқут, аммо барои дастаи шаҳри ваҳдат ин ғалаба ба ҳисоб меравад. онҳо дар ин мавсим ғалабаку як соҳату шаҳди пирӯзиро ба қавле яки мечашанд. хулас ёқут чӣ коре кард ки дар ин дидор нагузошт парвоз ғалаба кунад? дар шаҳри кӯтоҳи ҳамкорамон бубинед.
дар даври 16-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дастаи ёқути шаҳри ваҳдатро қабул кард. ҳарчанд дастаи парвоз фаворити асосии ин рақобат дониста мешуд, вале футболбозони ёқут исбот карданд ки онҳо дастаи заиф нестанд. бозӣ то ҳадде дифоъкорона буд ки то дақиқаи 86-уми рақобат бозингарони ягон даста ба задани гол даст наёфтанд. дар ниҳоят дар як фурсат футболбозони дастаи ёқут қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагоҳи дарвозаи худ вайрон карданд ва довари бозӣ ҷониби дарвозаи онҳо зарбаи 11 метраро таъин кард. футболбози дастаи парвоз Ҷаҳонгир Алиев фурсати ба миёномадаро самаранок истифода бурд ва голи аввалини Дидорро ба ҳадаф расонид. баъдан барои футболбозони дастаи ёқут аниқтараш дар дақиқаи 94-уми Дидор барои Муҳаммад Абдураҳмонзода фурсати голзанӣ ба миён омад ки бо як зарбаи нишонрас дарвозаи мизбононро рахна карданд. бо ҳамин ҳисоби 1-1 рақобати мазкур хотима ёфт ва парвоз ба мавқеи дуюми ҷадвал фаромад. سامان دنغره با ستاره‌های نورودیش با دل و دیده مخلصان فوتبال تاجیک راه می‌یابد. در برنامه گذشته ما در مورد شاه احتم محمدیسایف حرف زده بودیم و گفتیم که او فعلا در دنغره ستاره اساسی است. همگی بعد چند روز تعریف و توصیف شاه احتم یا خود تایسون فوتبال تاجیک اثبات کرد که او واقعا ارزنده است. در بازی موقوف مانده سامان دنغره با دوشنبه شهر دوشنبه شاه احتم از خود مهارت خاصه نشان داد و در آخر همان وقتی که حساب بازی تا دقیقه 93 کشوده نشده بود شاه احتم از پرتافت همدستش خوب استفاده برد و با یک گزارش به قول پروفسیونالی حریفان را پشت خود گذاشت و با ضربه جانکای کنج دروازه دوشنبگی‌ها را رخنه کرد. دیگر تمام فوتبالبازان سامان از خرسندی داخل میدان دویدند و گل تایسون فوتبال تاجیک را استقبال گرفتند. ما گفتیم چرا او را تایسون میگویند که با دیدن عکس‌هایش مطمئن شدم که او واقعا تایسون است. اکنون شهر پوره گل تایسون و غلبه رفیقانش را در سوژه نوبتی همکارانمان ببینید. دستای دوشنبه از پایتخت مملکت بازی موقوف مانده دوری 12 چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های لیگ یکم برگزار شد. دیداری دسته‌ها همگی 3 روز بعد از بازی دیگری خانگی دستای سامان برگزار شد که تا اندازه میدانداری برای شاگردان جوشو شاه یوسف مشکلی به پیش آورد. برابر وارد شدن دسته‌ها به میدان مخلصان و هواداران فوتبال وطنی در اجرای هر دو دسته بازی جالب و دیدنی و هجومکار را تماشا کردند. در نیمه اول این میدانداری هر دو دسته پی هم به هجوم گذاشته چندین مراتبه امکان داشتند که با گشودن حساب شرفیاب شوند. در دقیقه‌های آخر نیمه اول میدانداری نهایت دستای سامان در یک هجوم تیزکاری خود فوتبالبازان حریف را مجبور به قاعده‌ستیزی کردند که بعدی از پای افتیدن فوتبالباز صاحبان میدان داور مرکزی ضربه جریمه‌ای 11 متر تعیین نمود. امکانیت مذکور سربان دستای سامان سمندر شریپوف خطا اجرا کرده دروازه‌بان نیز با مهارت خود این ضربه را برگردانید و تا اندازه جالبیت بازی را با این عملکرد خیش باز هم نگاه داشت. گفتم به مورد است که در نیمه اول میدانداری امکانیت‌های دسته سامان نسبت به دسته حریف خیلی زیاد بود ولی دسته در این قسمت میدانداری با زدن گل شرفیاب شده نتوانست و با حساب 0-0 دسته‌ها به تنفس برآمدند. در نیمه دوم میدانداری باشد هر دو دسته برای گشودن حساب در بازی امروزه تلاش ورزیدند. دسته سامان برای استوار کردن موقع خود در زینه سوم جدول مسابقه و ادامه دادن مبارزه برای جای‌های افتخاری تلاش کرد. دسته دوشنبه که در نیمه دوم موسم حیات خود را پرقوت نمودند امکان داشتند که برای بهتر کردن موقع خود در جدول مسابقه میدانداری نموده در این بازی پیروز شوند. وقتی اساسی با هجوم‌های طرفین و یک قطار امکانیت‌های برابس رفته به انجام می‌رسید و در وقت اضافه نموده داور سعی‌ترش در دقیقه 93 میدانداری نهایت حمله‌ور کناری دسته صاحبان میدان شاه احتم محمدیسایف با یک گزارش زیبا توانست که گل یگانه و غلبه آور
ҷавҳари дастаи Сомони ноҳияи Данғараро вориди тури дарвозаи рақиб намуда, ҳамин гуна ғолибияти комили дастаашро дар ин майдондорӣ таъмин намояд. баъди ин ғолибият дастаи Сомон бо касби 29 имтиёз аз 14 бозӣ дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа мавқеи худро устувор намуд. дастаи Душанбе бошад аз 12 бозии баргузорнамудаи худ 11 имтиёзро соҳиб шуда дар зинаи даҳуми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. ҳар як бозие ки мо ки бо лубои бо ҳамаи дастаҳо мекунем, бозии мо бозии финалӣ мебошад. имрӯз бозӣ хеле бозии дастаи 83 дастаи худро пурқувват кардааст, хеле бозии шавқовар гузашт. ҳар ду даста аз вазъияти голзанӣ доштанд, вале мо аз вазъияти голзании худ истифода бурда як голи беҷавоб ба дарвозаи ҳариф задем, сазовори 3 гол гаштем. ин бозӣ бурди навбатиро ба тамоми мухлисони Сомон табрик мекунам. мо 3 рӯз пеш бозӣ доштем, дар бозии навбатии худро дар хона ки мисол ба ғалаба оварда расонда будем. ин бозӣ камтарак бозӣ мавқуфмонда буд, барои мо вазнинтар шуд. аз аввал ҳолатҳои голзанӣ бисёр буд, ҷаримаи 11 метраро ба самар расонда натонистем. бозӣ мушкил гузашт, дар охир ҳаракат кардем, як гол зада пирӯзӣ ба даст овардем. натиҷаҳои бозиҳои даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл аст. гуфтем ки Парвоз дар майдони худ бо дастаи Ёқут ҳисоби бозиро 1-1 мусовӣ кард. Файзкам бошад дар майдони худ аз дастаи Ҳулбук 4 гол ба дарвозаи худ сар дод ва бо ҳамин ҳисоб бозии навбатии худро бо мағлубият паси сар намуд. дастаи Сараз бошад дар майдони худ дастаи Саройкамарро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва дастаи Сардори шаҳри Турсунзода дастаи Исфараро бо ҳисоби 4-1 мағлуб намуд. дастаи Сарачӣ бошад дар майдони худ бо дастаи Душанбе рақобат кард ва ҳисоби бозӣ 1-0 ба фоидаи дастаи Сарачӣ буд. ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум баъди чанд давр акнун ба таври зайл аст. ҳулбуки Восеъ дар ниҳоят бо 38 имтиёз ба мавқеи аввал баромад ва дастаи Парвоз бошад бо 36 гол дар ҷои дуюм қарор дорад. дастаи Сомони Данғара бошад аз аввал мавқеи сеюмро ҳамчун хонаи худ макон кард ва дар ҳамин макон рақобатҳоро идома медиҳад. дастаи Моҳир бошад дар чоргонаи аввал бо 25 имтиёз дар мавқеи чорум қарор дорад. бозиҳои оянда ба мо як рақобатҳои хеле шадидро баро хоҳад монд. дастаи Сомон дастаи навкори дигар Саразми Панҷакенро дар майдони худ интизор аст. Душанбе бо дастаи Сардор қувваузмоӣ мекунад. дастаи Исфара бошад дар майдони худ дастаи Файзкандро қабул хоҳад кард. дастаи Ҳулбук бошад бо дастаи Шодмон ки яке аз бозиҳои марказӣ ба ҳисоб меравад баргузор хоҳад намуд ва дастаи Саройкамар бошад бо дастаи Парвоз рақобат мекунад. дастаи Ёқут ин навбат ҳам бозии мушкил дорад ва ин муқобили дастаи Моҳир хоҳад буд. ин шаҳри даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯз бошед.